марк гиу ҳамлагари боистеъдоде ки аз ҷониби барселона қадр карда намешавад. хави кам бовар мекунад ва маркес бошад ҳатто пай намебарад. салом дӯстон, навори мо маҳз ба таланти ҷавони барселона бахшида мешавад. чаро ӯро қадр намекунанд? марк ба чӣ кор дар майдон қодир аст? ин ва дигар саволҳо посухи худро имрӯз пайдо хоҳанд кард. обуна шавед ва то охир тамошо кунед. дӯстон, барселона имрӯз бо гранада дар доираи бозиҳои ла лигаи испания рӯбарӯ мешавад. дасту пои хавиро бо ҷароҳату корти сурхи ҳамлагарон ба қавле бастаанд, вале инҷо дигарон бояд характер нишон дода бозӣ кунанд. тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамаи шумо аллакай дар бораи марк гиу хуб шунидаед ва ҳатто голи ӯро дар ҳайати асосии барселона дидаед, аммо ҳикояи зуд оғоз шуда идомаи сазоворро ба даст наовард. бозингар дигар дақиқаҳои бозиро дар дастаи асосӣ намегирад ва дар Барса Атлетик гӯё будани ӯро дарк намекунанд. хуб, саволи аввалин ин ки марк гиу кист? форварди ҷавон соли 2006 таваллуд шудааст ва дар 7-солагӣ ба академияи машҳури Ла Масия ҳамроҳ шуд. дар он ҷо ӯ тамоми роҳҳои футболбоз шуданро тай кард ва дар 17-солагӣ дар дастаи асосии барселона баромад кард. соли 2006 дар академияи Барса марк хеле муваффақ буд. дар якҷоягӣ бо гиу дар як даста истеъдодҳои дигар низ бозӣ мекарданд. Пау Прим ва Эктор Форд ки ҳоло мунтазам ба бозиҳои дастаи асосӣ таҳти роҳбарии хави ҷалб карда мешаванд. ин мавсим барои марки гиу як пешрафт буд. вай дар дастаи калонсолони барселона баромад кард ва бо аввалин зарбаи худ ба дарвозаи Атлетик гол зад. мухлисон ба ҳаяҷон омаданд. ба назар чунин мерасид ки бо назардошти оне ки дар даста танҳо як форвард буд, марк метавонад зуд бозӣ кунад ва ивазкунандаи Роберт Левандовски шавад. аммо дар 3 моҳи оянда форварди ҷавон танҳо 2 маротиба дар ҷоми Испания ва 2 маротиба дар Лигаи Чемпионҳо ба майдон бароманд. нишондиҳандаҳои фоҷиабор барои бозингаре ки дар мавқеи мушкилӣ доштаи ҳайат хело хуб бозӣ мекунад. магар хави ба гиу кам эътимод дорад? дар давоми нимаи аввали мавсим дар мавқеи ҳамлагар хави танҳо як форварди номиналӣ Роберт Левандовскиро дошт. дар ҳолати зарурӣ мураббӣ ба ҳамла ба Ферран Торрес мутобиқ шуда ӯро ба майдон мебаровард. кашфиёти муваффақи марк гиу метавонад интихоби мавқеъро ҷолибтар кунад, аммо хави тасмим гирифт ки ба форварди ҷавон эътимод накунад, гарчанде ки дар даста сабаби истифода нашудани ин ҳамлагари 17-сола маълум нест. дар ҳимоя Пау Кубарси ва Эктор Форд бозӣ мекунанд. дар тарафи рости ҳамла Ламин Ямал устувор шуда истодааст. бо омадани Витор Роке ба даста вазъ барои марк гиу боз ҳам мушкилтар мешавад. акнун ӯ танҳо дар сурати ҷароҳат ё маҳрум шудани бозингарони асосӣ ба дақиқаҳои бозӣ умед мебандад. марк гиу ба вазъияти душвор дучор шуд. Ла Масия аксар вақт нимҳимоятгарони болаёқат, вингерҳо ва ҳатто ҳимоятгаронро тарбия мекунад, аммо форварди босифат муддати тӯлонӣ вуҷуд надошт. дар асри 21 дар мавқеи нӯҳум дар дастаи асосии бозингарони харидашуда мунтазам бозӣ мекарданд. аз ин рӯ пайдоиши марк гиу метавонад ба барселона хело кӯмак кунад ва шарт нест ки вақтро барои ҷустуҷӯи ҳамлагару сарфи калони маблағ гузаронанд. дар 17-солагӣ ӯ аллакай қадди 1,87 сантиметр дорад ва дар майдони футбол муъҷизаҳои фидокории ҷисмониро нишон медиҳад. фишори ӯ дар сатҳи инстинктивӣ чизи афсонавӣ аст. марк зарбаи аълои пои рост дорад ва дар мубориза дар қабати дуюм хело хуб аст. ҷисмаш ба ӯ имкон медиҳад ки дар аксари муборизаҳо ғолиб бояд ва омодагии тактикии босифат дар якҷоягӣ бо таҷрибаи ба даст оварда ба гиу имкон медиҳад ки футболбози дараҷаи хело баланд шавад. як ҷузъиёти хурд боқӣ мемонад. зарур аст ки барселона ба марк эътимод кунад ва ба ӯ имконият диҳад ки худро ба пуррагӣ нишон диҳад. ин хело бад аст ки дар ин мавсим дигар ҳеҷ чиз тағйир намеёбад. маркес бозӣ кардани Пау Виторро мехоҳад ва хави аз дуэти Роберт Левандовски ва Витор Роке лаззат мебарад. мо умед ба он мебандем ки дар мавсими оянда барои марк нақшаи рушд таҳия карда мешавад ва агар ӯро ба ҳайати асосӣ роҳ надиҳанд, пас ҳатман ки барои рушди касбияташ ба иҷора равон кунанд, чунки дар Барса Атлетик ҳам аз ҷониби маркес истифода нашудани марк гиу ҳунари ӯро ба қавле мекушад. шумо оиди ин футболбози ҷавон чӣ фикру назар доред? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.